Салом алейкум, подписчикои азиз. Создаи саломатитон хубе ҳама каса. Раҳмат барои суханои хубтон, барои дуои нектон. бахшиш ки дар смстон ҷавоб дода натонистам. хай башидак имрӯз душанбе рӯзадор будам. баъд бегада камтар хомшӯрбо кардаму аммо хомшӯрборо тавақ дар нон реза карда хомшӯрбо хӯрдам. баъди аммо хомшӯрборо қатъи кола хӯрдам. баъди вай хайқа пастарш бигем чӣ хӯрдум мороженик. баъди ӯ хеле айбайн гузашта қурут хӯрдум. як намедонам ду дона се дона. хай соз будам, хушрӯ будам. шаб хоб рафтам. саати ҳами 3 буд ки як дарди безеб қапид ранги нами пирӯзсупай чиенам таридод. дигар натонистам нафас кашида натонистам. қариб ҷонам буроя бигем. баъдан шаварам бедор кардам. гуфтам хай скоро файрод ки ман наметонам. баъд скоро гирифт оварма ҳамҷи хай узӣ кардан сусу дав кардан ама рангин кардан анализ гирифтан овардан ҳами палада хом кардан. чи панкратит гуфтан касалма поджелудочния чиенам воспаление дорам. ҳамҷа капела дору укол кардастиан. худоро шукр хай ҳамин рӯз хела беҳтар. минам қавқа гап мезанам. ҳами чанд рӯз на телефону мефорида на гап задан. ҳеҷ ҳами одам касал шава худаш дар худаш намефора. инами палато дахай бози мардум ҳама дар палатош хуба. мо гуфтам я буром ҳамҷа қайти шумо гап занам. хай бигум ки хела беҳтар шидам. ташвиш нашед. худоҷон ҳамаи беморо касе ки бемора ҳамара айрӯ ҷога бихезонаву ҳечка касал нашава. я ҷо дар мекуна худа дар худат намефори ба худо. беҳад вай ҳама чизи қиматтарин саломатӣ дар рӯи дунё. кулли бемораи рӯи дунёро худованди бузург меҳрибон шифои комил бутия. ай ҷогаи беморӣ бихезан тани сиҳатшон бутия. намехел тамошобинони азиз хай дар паноҳи худо бошед. худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. иншалло ки бо хона рафтам видео мекунам. хушрӯ пурратар бо гап мезанам дар видео.